ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ин барномаи тилоти ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2021 баргузор карда шавад. бо ҳамин амр низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ карда шуда, вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмун вазифадор карда шудаанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд, Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда шуданд ки иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари дӯстдорони санъату мусиқӣ чораҷӯӣ карда, ғолибони даврҳои якум, дуюм ва омӯзгорони онҳоро бо мукофотҳои моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ намоянд. тибқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2021 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллиону 540 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. озмун дар байни гурӯҳҳои зерин доир мегардад: хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии мусиқии касбӣ, гурӯҳҳои касбӣ, сарояндагону навозандагони филармонияҳои халқӣ, театрҳои халқӣ, дастаҳои ҳунарии назди раёсат, шӯъбаву бахшҳои фарҳанги вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ансамблҳои ҳунарӣ оилавӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ ва моликият, ходимони илмӣ ва эҷодӣ, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияҳои зерин гузаронида мешавад: композиторӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ. ба ғолибони даври сеюм ва омӯзгорони онҳо тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофотпулӣ дода мешавад. омӯзгороне ки шогирдони онҳо дар даври сеюми озмун сазовори ҷойҳои якум мегарданд, бо нишони ифтихории алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. ғолибони ҷойи якум, дуюм ва сеюми даври сеюм аз номинатсияи композиторӣ ба аъзогии иттифоқи композиторони Тоҷикистон пешниҳод мегарданд. омӯзгороне ки шогирдони худро дар раддабандии синусолӣ аз 12 то 17 сола аз даври якум то даври сеюми озмун омода менамоянд ва дар даври ниҳоӣ онҳо соҳиби ҷоизаи ифтихорӣ ва ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро сазовор мешаванд, аз ҳисоби фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. рӯйхати ғолибони даври сеюм аз ҷониби комиссияи озмун дар асоси протокол тасдиқ гардида ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мувофиқа пешниҳод мешавад. барои ҳавасмандгардонии ғолибони ҳамаи даврҳои озмун ва омӯзгорони онҳо тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалби сарпарастон иҷоза дода мешавад. дар озмун шахсони шинохтаи санъати мусиқӣ, сарояндагону навозандагони унвондору касбӣ иштирок намекунанд. ҳамзамон як шахс дар ду номинатсия иштирок карда наметавонад. ғолибони озмун бо ҷоизаи ифтихорӣ, ҷоизаҳои якум, дуюм ва сеюм, диплом ва мукофотпулиҳо сарфароз гардонида мешаванд. ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман
барандаи ҷоизаи ифтихорӣ, ҷоизаҳои якум, дуюм ва сеюм баъди 3 сол ҳуқуқи иштирок дар озмуни навбатиро пайдо мекунанд. ҳамчунин бо амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор мегардад. низомнома, ҳайати комиссия, ҷоизаҳо ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст тасдиқ гардида, вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор шудаанд, ки барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мутобиқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноёҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгорону падару модаронеро, ки шогирдону фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд, бо мукофоти моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ менамоянд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор карда шудааст, ки аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2021 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани чорабинии мазкур 2 миллиону 835 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. озмун аз рӯи 5 номинатсия баргузор мешавад: адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назму наср. иштирокчиёни номинатсияҳо ба гурӯҳҳои зерин тақсим мешаванд: хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ синфҳои 10 ва 11, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, бакалавру магистрҳо, аспиранту докторантҳо ва ходимони илмӣ ва адабии муассисаҳои илмиву эҷодӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, ҳакамони озмун дар ҳар як номинатсия ин 3 табақаро ба таври алоҳида ҷудо менамоянд. дар озмун аҳолии кишвар, аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, аспирантҳо, докторантҳо, ходимони илмӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок карда метавонанд. ҳар як шахс танҳо дар як номинатсия иштирок карда метавонад. барои ғолибони озмун ҷоизаҳо аз рӯи 4 гурӯҳ ва 5 номинатсия муқаррар карда шудааст. ғолибони даври 4-уми озмун, ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва барандаи шоҳҷоиза гардиданд, то 3 сол дар озмунҳои солҳои минбаъда ҳуқуқи иштирок карданро надоранд. омӯзгороне, ки шогирдони онҳо дар даври 4-уми озмун сазовори ҷойҳои якум мегарданд, бо нишони ифтихории алочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда мешаванд. омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки шогирдони худро аз даври якум то даври 4-уми озмун омода менамоянд ва дар даври ниҳоии онҳо ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро соҳиб мешаванд, аз ҳисоби фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. падару модароне, ки фарзандони онҳо дар даври 4-ум ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ба даст меоранд, соҳиби нишони маърифатпарвар ва ифтихорнома китобхонаи миллӣ мегарданд. ғолибони даври 4-уми озмун, ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва барандаи шоҳҷоиза гардиданд, то 3 сол дар озмунҳои солҳои минбаъда ҳуқуқи иштирок карданро надоранд. дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фарҳанги табиатшиносӣ
бубахшед рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеаи ихтирокорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор карда мешавад. бо ҳамин амр низомнома, ҳайати комиссия, ҷоиза, мукофот ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат тасдиқ карда шуда, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон, Саридораи геологияи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур вазифадор шудаанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноёҳои Тобеи Ҷумҳурӣ, роҳбарони муассисаҳои илмию таҳқиқотӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ вазифадор шудаанд, ки иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён, аспирантону докторантон ва дигар қишрҳои ҷомеа, ки ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, инчунин ихтирокориву навоварӣ шавқу рағбат доранд, чораҷӯӣ ва ғолибонро бо ҷоиза ва омӯзгорони онҳоро бо мукофоти моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ намоянд. тибқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор шудааст, ки аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2021 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллиону 345 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия гузаронида мешавад. математика, арифметика, алгебра, геометрия, физика ва астрономия, химия, биология, ботаника, зоология, анатомия, география, технологияи иттилоотӣ, ихтирокорӣ ва навоварӣ. ба ғолибони даври чорум ва барандаи шоҳҷоиза тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофотпулӣ дода мешавад. ҷоиза ва мукофотпулии ғолибони озмун ва омӯзгорони онҳо дар маросими тантанавӣ аз ҷониби намояндагони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон супорида мешавад. иштирокчиёни ҷойҳои чорум, панҷум, шашуми даври чоруми озмун бо нишони илм ва инноватсия ва ифтихорномаи Академияи миллии илмҳо сарфароз гардонида мешаванд. шакл, андоза ва тартиби супоридани нишонро Академияи миллии илмҳо таҳия ва тасдиқ менамояд. омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки шогирдони онҳо дар даври чоруми озмун барандаи шоҳҷоиза ва сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм мегарданд, бо мукофотпулӣ сарфароз гардонида мегарданд. бинандаҳои азиз, маълумоти муфассалро доир ба озмунҳои ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман аз сомонаҳои расмии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар, сомонаҳои расмии вазорату кумитаҳо ва рӯзномаҳои ҷумҳуриявӣ дастрас карда метавонед. барномаи ахборро идома медиҳем. соли 2021 ба таъсис ёфтани созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур мешавад. ҷаласаи ҷашнии сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай соли 2021 дар шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. дар робита ба ин бо дастгирии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори Академияи идоракунии давлатии
назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон таъсис дода шуд. Зулфия Раҳимзода мавзӯъро идома медиҳад. созмони ҳамкории Шанхай ки то 15 июни соли 2001 бо номи панҷгонаи Шанхай ёд мешуд, ҳамчун ташкилоти бонуфузи минтақавӣ дар заминаи таҳкими эътимоду боварӣ ва коҳиши нерӯҳои низомӣ дар манотиқи сарҳадии Ҷумҳурии Мардумии Чин, Федератсияи Россия, Ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон арзиҳастӣ карда, минбаъд фарогири масъалаҳои умдаву ҷиддитари ҳаёти рӯзмарраи аҳолии ин давлатҳо гардид. ҳадафҳои асосии созмони ҳамкории Шанхай ин таҳкими боварии мутақобилан судманд ва ҳамсоягии неки кишварҳои аъзо, мусоидат ба ҳамкории самарабахш дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, илмӣ, техникӣ ва фарҳангӣ, инчунин дар соҳаи маориф, энергетика, нақлиёт, туризм ва ҳифзи муҳити зист мебошад. дар асоси муқаррароти созмони ҳамкории Шанхай соли 2020 раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашт. дар ин замина бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ба сифати як ниҳоди ҳамоҳангсози самтҳои фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай таъсис дода шуд. зимни ифтитоҳи маркази мазкур намояндагони дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати корҳои хориҷӣ ва сафирони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай иштирок доштанд. зикр карда шуд ки Тоҷикистон яке аз таъсисдиҳандагони созмони ҳамкории Шанхай буда дар ташаккули чунин як созмони мӯътабари байналмилалӣ нақши калидӣ дорад ва он яке аз омилҳои асосии таҳкиму тақвияти эътибори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. соли 2021 ба таъсис ёфтани созмони мазкур 20 сол пур мегардад ва хурсандиовар аст ки 20-мин солгарди таъсисёбии ин созмони бонуфуз дар соли раёсатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай рост омадааст. дар раванди ифтитоҳи марказ иштирокчиён бо котиби генералии созмони ҳамкории Шанхай Владимир Норов ва директори маркази миллӣ ва дипломатияи созмони ҳамкории Шанхай дар Ӯзбекистон Қабулҷон Собиров мулоқоти онлайнӣ намуданд. зикр гардид ки маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ташкилоти ҷамъиятии ғайридавлатии ғайритиҷоратӣ буда бо мақсади омӯзиши равандҳои ҳамгироӣ ва тақвияти созмон фаъолият менамояд. мақсади таъсис ва минбаъд фаъолияти ин марказ аз он иборат мебошад ки боз ҳам зичтар, қавитар ва возеҳтар ҳамкориҳои байни давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ва инчунин берун аз давлатҳои аъзо, яъне дар инҷо давлатҳои нозир ҳастанд ва дигар шарикони ҳамкорӣ ки ҳастанд, дигар созмонҳо, инчунин дар баробари давлатҳои гуногуни минтақа ва ҷаҳон, ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад тавассути ин марказ робитаҳои пеш аз ҳама илмӣ дар самти маориф, фарҳанг, инчунин дар самти ба роҳ мондани такмили ихтисоси хизматчиёни гуногуни давлатиро бароҳ бимонад тавассути ин марказ ва инчунин метавонад тавассути ин марказ вебинарҳо мегӯянд, тавассути онлайн конференсия вохӯриҳо, ҳамоишҳо баргузор мешавад. Инчунин боз фестивалҳои театру, кино, ярмаркаву намоишҳои китоб ва дигар маҳсули дасти эҷодкорони гуногуни кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе баргузор шавад. дар маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон расмҳои таърихии созмони ҳамкории Шанхай, харитаи давлатҳои аъзои созмон, аксҳои сарони давлатҳои аъзо зимни ҷараёни нишастҳои созмони ҳамкории Шанхай, гӯшаи китобҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар маводе ки вобаста ба фаъолияти созмон нашр гардидаанд, инчунин парчамҳои давлатҳои аъзо маълумотнома оид ба таърихи таъсиси созмон ҷой дода шудааст. барои мо боиси ифтихор ва сарбаландӣ аст ки дар мувофиқа ва бо розигии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди Академия маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон таъсис дода шуд ки мақсад аз таъсис додани маркази мазкур густариши робитаҳои дуҷониба ва омӯзиши равандҳои фаъолияти созмон мебошад. ифтитоҳи маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ҷиҳати тақвият бахшидани ҳамкорӣ ва робитаҳо, мусоидат ба эътимоди тарафайн ва рушди ҳамкориҳои созмони ҳамкории Шанхай ва омӯзиши равандҳои ҳамгироӣ заминаи воқеӣ мегузорад. Зулфия Раҳимзода, Баҳодури Истам, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо шарҳи ин ва дигар хабару гузоришот дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои иттилоотии Ахбор ошно месозем. саломат бошед.